ҳамкорони Иззат Амон ҳомии ҳуқуқи муҳоҷирон дар Русия мегӯянд пайвандонашонро дар Тоҷикистон мақомоти интизомӣ барои бозпурсӣ даъват карда аз онҳо забон хат гирифтанд. аз ҷумла Бахтовар Ҷумаев, ҳуқуқшиноси тоҷики муқими Москав, дар суҳбат бо Радиозодӣ аз фишорҳо дар нисбати хонаводааш дар Тоҷикистон изҳори нигаронӣ кард. Мирзонабии Холиқзод ин мавзӯъро пайгирӣ намуд ва ҳоло дар студия ҳамроҳи мост. дуруд бар шумо. оё Бахтовар Ҷумаев тавзеҳ дод ки мақомоти интизомӣ аз пайвандони ӯ чӣ мехоҳанд? бале шаҳло мо бо ҳуқуқшинос бо худи Бахтовар Ҷумаев суҳбат доштем. Вай гуфт ки падарашро мақомот аз роҳи дур аз Панҷакент ба Душанбе оварданд ва ҳамчунин ҳамсарашро ки донишҷӯ будааст даъват намуда дар раёсати мубориза бо ҷиноятҳои созмонёфта УБОБ таъкид карданд ки ӯ ба ватан баргардад. Ҷумаев ба мо аз беруни Русия суҳбат мекард. Гуфт ки ин ҳама ба хотири фишор болои уст ки ба Тоҷикистон баргардад. Ҷумаев мегӯяд баъд аз бурдани Иззат Амон ба Душанбе баъзе манбаъҳо ба ӯ иттилоъ доданд ки то рӯзи 1 май ӯро ҳам ба Тоҷикистон истирдод мекунанд ва аз ин рӯ аз қаламрави Русия берун шудааст. аммо фақат Ҷумаев аз ҳамкорони Иззат Амон танҳо нест ки ба пайвандонаш фишор оварданд. наздикони Идибек Ҳасанов, Суҳроби Ҷаҳон, Маҳмадхон Игамов, Ҳусейн Ишонқулов мавриди бозҷӯӣ қарор гирифта ба раёсати мубориза бо ҷиноятҳои созмонёфта даъват шуда мавриди пурсиш қарор гирифтанд. Маҳмад Юсуф, писари Иззат Амон, дар суҳбат ба Радио Озодӣ гуфт ки ин афродро ба хотири ҳамкорӣ бо падараш дар созмони маркази тоҷикон дар Русия мехоҳанд ба Тоҷикистон биёранд. ҳатто гуфта мешавад ки дар парвандаи ҳамин Иззат Амон номи бархе аз онҳо зикр шудааст. оё мақомоти интизомӣ дар ин бора чӣ мегӯянд? шумо бо онҳо ҳам суҳбат доштед? бале шаъло, баъди талошҳои зиёд албатта тавонистем бо як мақоми вазорати корҳои дохилӣ ки ба сабаби салоҳияти сухангӯӣ надоштанаш нахост номаш бурда шавад, гуфт даъвати пайвандони онҳо барои қазияи Иззат Амон набудааст. вай гуфт вақте онҳоро даъват мекунанд мефаҳмонанд ва фақат мехоҳанд ки ба фарзандонашон дар Русия расонанд ки ба кору касби худ машғул шаванд. дақиқан ин ҷумлаҳои ӯро мехоҳам инҷо биёрам. агар донишҷӯ аст ба таҳсил машғул бошад, агар ҳуқуқшинос бошад кори ҳуқуқии худро анҷом диҳад, барои чӣ дар шабакаҳои иҷтимоӣ ҳар чӣ хоҳанд мегӯянд. ин тавр гуфт. масалан Суҳроби Ҷаҳон, яке аз ҳомиёни ҳуқуқи маркази тоҷикон, гуфт бо пайвандонаш дар бораи Суҳроб гуфтанд ки агар хонданӣ рафта бошад ба таҳсилаш машғул шавад, дар шабакаҳо суратҳое ки ҳамроҳи Иззат Амон гузоштааст нест кунад, дар як навори видеоӣ аз бобои Дона аз хиёнаткорҳо ҳимоят кардааст, кур карда партояд. коршиносон ин бархурди мақомоти Душанберо як навъ фишор ва таъсир расонидан ба кору фаъолияташон дар зиндагии муҳоҷирон арзёбӣ мекунанд. ташаккур барои суҳбат. ман ёдовар мешавам Иззат Амон ҳукумати Тоҷикистонро танқид мекард ки барои ҳимоят аз ҳуқуқи шаҳрвандонаш дар Русия кӯшиш ба харҷ намедиҳад. созмони зери раҳбарии ӯ ҳамчунин ба муҳоҷирони муҳтоҷ кӯмаки ҳуқуқӣ ва гоҳ-гоҳ кӯмаки молӣ мерасонд. ҳоло ӯро дар боздоштгоҳи муваққатии Вазорати корҳои дохилӣ дар Душанбе нигоҳ медоранд. писараш Муҳаммад Юсуф Холов мегӯяд 3 ҳафта ба ин тараф имкони мулоқот бо падарашро надорад. салом, агар хату хабар мехоҳед мо дорем. навиди бомдодӣ, сархати хабарҳо, ахбори Тоҷикистон ва ҷаҳон, гузоришҳо ва таҳлилҳо. чӣ мегузарад ва чаро? донистан фаҳмидан аст. замима ё апи моро бигиред.